салом дӯстон, ин ман Неъмат Салимзода бо барномаи Комент Шоу ҳастам. Ба нафароне ки моро нав мебинанд тавсия медиҳем ки ба канали YouTube дохил шуда ҳамаи барномаҳои моро пурра бубинанд. Агар порчаҳои барнома лозим бошад, пас дар шабакаҳои иҷтимоӣ суроғе дар экран бударо ҷустуҷӯ кунед ва албатта моро пайдо хоҳед кард. оё шумо медонед ки ба Таҳмина Раҷабова як ҳамла сурат гирифтааст ки дар натиҷа ин рӯзноманигор ва ҳунарманди тоҷик ки ҳоло дар Федератсияи Русия умр ба сар мебарад дар қисмати зери пешона лат хӯрдааст. Так-то вроде вот тоненький, а на самом деле конкретно. Хорошо, что еще нос не разбил. Таҳмина Раҷабова дар инстаграми худ аксу наворҳоро гузошта ҳодисаро ба обуначиёни худ чунин нақл кардааст. Ба навиштаи ӯ ин ҳодиса пас аз он сар зад ки Таҳмина фарзанди яке аз наздиконашро ба оғӯш гирифт, вале инро холид тоқат карда натавониста бо як ашёи ошхона Таҳмина Раҷабоваро задааст. Метавон гуфт ки ин аз ҳисоби не рашк, балки бахилӣ аст, зеро ҳамаи кӯдакон чунин одатро доранд. Холид писари Таҳмина низ ин меҳрубонии модарро ба дигар кӯдак тоқат карда натавонист. Инҷо суоле ба миён меояд ки он ашёи ошхона дар дасти писари Таҳмина чӣ мекунад? Дар шарҳи навор худи Таҳмина гуфтааст ки холиди ҳамакнун 2 сола ҳоло завқи бозӣ бо ин гуна асбобҳоро дорад. Таҳминае ки баъд аз лат хӯрдан 200 ситораро дидааст, ҳамчунин навиштааст ки ин дарси хубе барои модар аз писараш буд.